кем дорем бардоро 50 та айфону гизала овардагим. iPhone 13, 14, Realme S21, S23, любой телефон бардоро шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор бардоро, магазин яка истифода бардоро, тамошо кунед любой телефон бардоро дорем. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ, вайрона, экран сӯхтагӣ, вайронаро биёред, ман қабул мекунам. Болоштун телефони пачкатонатун бардоро, шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазин яка истифода бардоро, тамошо кунед. Марҳамат на любой телефон дорем бардоро, чӣ хеле ки десин, любой модел телефон аст, шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазин яка истифода бардоро. Алиш болоштун бардорин айфон овардаги патурака 50 та айфон овардаги. Марҳамат, тамошо кунед. Бозори Фаровондан бардоро точка дорем, дукони 121 уҷа шогирдомай бардоро. Бозори Фаровон дукони 121 уҷадан бардоро шогирдомай. Бисёр бардоро занг мезанем, бардошта наметунем. шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазин яка истифода бим бардоро. Марҳамат динам. Номбаремон 978 бардоро. TikTok шуморо чӣ гуфтанем? Дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон ҷеб занем. YouTube дар бардоро канал дорам. Дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон ҷеб занем бардоро. дар панои худо бошед. Модели нава гирифтагиемаш 1905 128 ба 6 айна. Номер дору нава.